тамошобино бехабар намонен. Дар мағозаи Ильёс супер акция рафтеста нигоҳ кунен. Инами футболкаи фасони хушрӯ сифатҳои зури зурш размерои подростковияи нархошон медонен чӣ хеле шудагиай. Худаш акцияда 40 сомон шудаги буд донаш. Ҳози акцияра боз ҳам акция кардан. 3 донаш 100 сомон. Ира бинен охи. Ҳам хушрӯан футболкош. Шушта шута кудакотонда мепӯшонен. Мана марҳамат касседа дар корай беҳтарин акция кати ира бинен материалша чӣ фасонай. Беҳтарин акция кати омада 3 донаша 100 сомон аз мағозаи Ильёс харидорӣ кунен. Бозори Корвон тарафи Тилобозор 11 дарвозаи Падвалыш ряди широки якам ряди широки мешава. Мана мағозаи рақами 9 масранҷикашонам отметид мекунам. Касседа дар кор ҳатман биёен. Баъд инчунин духтаро як борака анаи тарафа нигоҳ куненда. Инам теннискоҳо ҳам хушрӯан. Иро акция шудаги ҳам 50 сомон. Леки касе 2 3 та мегира ира алака медонен шумода 40 сомонӣ ҳисоб мекунанд. Иёшам подросткови размеро материалои зури зур. Як борак шумо ай пеш биёен материали ира бинен духтаро ҳам фасонай. Нарх ку дастрасай. ҳатман омада тамошо кунен. Ана ё 50 сомона я. Ҷада на хеле футболкои фасон аста. И вай размерои калон. Ино 50 сомон. Ана баъд ин брижои подросткови ҳам ҳаста 50 сомон. Чанд моделш ҳаст. Марамат ҳамаи ҳаминое ки ман нишон додестам духтаро сифатҳои беҳтаринан. Бо биёен аз наздик бинен хитон. Мана ай брижо боша мардои калон да мешава. Мана бинен чӣ хушрӯчанд 50 сомон. Акцияи беҳтарин аёхира бинен духтаро дар мағозаи Ильёс инам брижои калон 50 сомон шудаги сифатҳои зури зур. Мана марҳамат расветкоша бинен сиёдора сери дора тёмна сини дора шоколаднови дора. Хулас 50 сомон. Бозори Корвон тарафи Тилобозор 11 дарвозаи Падвалыш ина якам ряди широки мешава. 9 магазин. Акцияи калонтарин рафтестай дар мағозаи Ильёс успед кунен тамом нашида харидорӣ кунен. Баъд медонен тамошобино инчунин акция дайнами футболкои фасон рафтестай ҳозир машмода аз наздик хушрӯ када навор гирифта мефаҳмонам. тамошобинони азиз анам хе футболкои 150 сомона акция шудаги дар мағозаи Ильёс 80 сомон. Бо медонен касе ки 3 дона харид 3 донаш 200 сомон мешава. Боз ҳам арзонтар мешава. Марҳамат ин моделора бинен охи ҳамаш новинкай ҳамаш бори оригиналай. Тенниска дар корайтона футболка дар корай ҳатман мағозаи Ильёс биёен бинен да я бурак чихе интихоб зиёдай. Мана супер акция рафтестай бо нархои дастрас омада харидорӣ кунен. Мана ҳамаи ҳамино ҳози 80 сомонӣ шудагай. Фасоно 3 таки гирифтен 3 таш бо 200 сомон мешава. Диден духтарако успед кунен ина биёен барои шавҳаротон барои мисол фарзандотон падаротон харидорӣ кунен. Бозори Корвон тарафи Тилобозор 11 дарвозаи Падвалыш якам ряди широки мешава. мағозаи рақами 9 страничкашонам отметид мекунам. марамат брижои фасони хушрӯе ки 150-180 сомон ҳамаш акция шудаги 100 сомон. марҳамат дар мағозаи Ильёс тамоми инами модело 100 сомонӣ шуд. успед кунен ира бинен охем хушрӯан моделошам чам фасоношам 100 сомон. рақамошон ҳаст дар рӯи экран. ина касседа дар кораи духтаро барои шавҳаротон барои бародаротон мисол барои фарзандотон омада харидорӣ кунен. ина беҳтарин моделако 100 сомон. И тарафам бинен да чӣ фасонан. ина диден бисёриё шимбрижа меган доран чанд моделе ки новинка ҳаст. инам ҷада меёбен ҳам почошон кушод ҳам узки хулас кадом намудаш дар корай биёен ҳамаш тобистона фасон материалошон хушрӯ беҳтарин нархкати харидорӣ кунен. 100 сомон. бозори Корвон тарафи Тилобозор 11 дарвозаи Падвалыш даян. марамат якам ряди широки 9 магазин мағозаи Ильёс. тамошобино инчунин на танҳо мисол брижошон анам хе теннискои фасон футболкои хушрӯ марзон кардаган ё маму 150 сомоян ҳози 80 сом шудаги. бо касе ки 3 та мехараку 3 таша 200 сомон да метиҳан бовар мекунен. марамат духтаро успед кунен тамом нашида омада барои шавҳаротон бародаротон падаротон харидорӣ кунен. тамошобино акция дар мағозаи 50 сомона пешниҳод шудаги успед кунен нигоҳ кунен. ин ҳамҷо чизе ки мебинен ку 50 сомонай бо тӯҳфа дора. медонен чӣ хел
касе ки 4 та харидорӣ кард панҷумаш тӯҳфа мешава. Инам ха футболкаҳои фасон анавай брижоям 50 сомон ай духтарако мана барои шавҳаротон бародаротон метавонанд харидорӣ кунанд. Беҳад нархҳои хуб кати пешниҳод кардаган. Размери балшмеркам доре на балшмеркаошам ҳастай. Хулоса аксияи беҳтарин касе ки 4 та харидорӣ мекунад аз ами 50 сомонҳо панҷумаш тӯҳфа мешава. Успед кунен и теннискаҳоро бинен ухи футболкаҳоро бинен аз ҳами размери падрасткови сар када то размерои балшмерка то размерои батала меёбен. Бозори Корвон тарафи Тилобозор даян 11 дарвозара подвалш духтаро марҳамат 9 магазин якум ради широки мешава. 9 магазин кати ворид бигардин. 2 магазини Илёс. Хулоса ина биёен аз наздик тамошо кунен бинен харидорӣ кунен. ина тамошобино тренди инстаграм ҳози ҳамаанам хеле футболкаҳо мегирад. Марҳамат як нуқтаи савдо да акция рафтестай 50 сомон кардаган 80 сомона 100 сомона футболкаҳо ҳамаш ина 50 сомон рақами 23 ҳамаи вайёш ҳастай рангош ҳастай сифатош беҳтаринай бо биёен қафоштам будая натисаш хулоса кадомеш дар кораи ҳатман мағозаи Илёс биёен ана ин 92шам ҳастай диден ям расветка доштаи диден пуштошам аста ира бинени қад цветош хушрувай марҳамат каседа дар кораи ҳатман мағозаи Илёс биёен бозори Корвон тарафи Тилобозор подвали 11 дарвоза широки яд якум қатор мешава ина 9 магазин тамошобино ҳатман биёен як буракак борои ёраш мо биненда чихе борои хушрувардагиан мана ёрам бисёр мепурсидан ина ҳаст материалошку беҳтарин ина